Шодии нишон ёратон бо дӯстони гиромӣ, ин барномаи тоббозӣ аст ва мо бо табъи хуш ин барномаро шурӯъ мекунем, зеро дастаи футзали Тоҷикистон тавонист, ки дар як гурӯҳи ниҳоят сангин ба бозиҳои минбаъда ба даври ҳазфӣ роҳхат гирад ва аз ҷои чандум, аз ҷои аввал. Албатта, ин барои ҳамамон муборак буд ва имрӯз дар барномаи тоббозӣ бо ман Анвар Мирзоев, коршинос, ҳузур доранд. Анвар Мирзоев аслан дар замоне ки пештар буд, дар футзал шуғл меварзиданд ва дарвозабон ҳам буданд. Барои ҳамин бар шумо бештар муборак бошад. Каме ҳам бошад, вақте ки суҳбат доштам пештар, шумо гуфтед, ки ман вақте ки бозӣ ин гуна ҳисоб тағйир ёфта буд, ман тарсидам, ки мо аз ин гурӯҳ баромада наметавонем. Барои чӣ ин тарҳоло бигӯяд, ин шодии футболбозони мо дар ҳақиқат рӯҳияи болида. Бале, ман дар бораи бозӣ бо қирғизҳо гуфта будам, ки дар вақте ки бозӣ дуранг шуд, ин бисёр барои бачаҳои мо мушкил буд, барои он ки дастаи Ҷопон яке аз дастаҳои беҳтарин дар Осиё аст ва фақат дар чемпионати ҷаҳон бозӣ мекунанд ва барои ҳамин мушкили сахт буд. Ростӣ, ман боварӣ доштам, аммо медонистам, ки бисёр мушкил мешавад ва ман хурсанд шудам, ки бачаҳои мо дар ҳамин бозӣ баробари тими Ҷопон бозӣ карданд ва аз ӯ беҳтар. Ва фикр дорам, ки ҳамон вақту соат аст омадааст, ки футзалистҳои мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, дар ҳамин хел мусобиқаҳо роҳхат ба чемпионати ҷаҳонам гиранд, барои он ки аз ҷои аввал баромадам ва рақиби ояндаи мо ё дастаи Кувайт мешавад, ё дастаи Афғонистон, ки мо бо онҳо бозӣ карда метавонем. Дар ҳақиқат, дӯстони гиромӣ, чунин аст, зеро дастаи мунтахаби Тоҷикистон агар зинаи дуюмро ишғол мекард, бо дастаи мунтахаби Эрон қувва меозмуд, ки ин ниҳоят душвортар аст. Аммо фардо ё яъне пагоҳ муайян мешавад, ки мо бо дастаи Афғонистон бозӣ мекунем ё ки Кувайт. Алҳол Эрон ва Кувайт дар гурӯҳи Ди ҷойҳои аввал ва дуюмро мегиранд ва мо умед дорем, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар вохӯрии чорякниҳоӣ ҳам ғалаба мекунад ва ба Ҷоми Ҷаҳон меравад. Аммо матлаби мо чизи дигар аст. Тавре ки мегӯянд, бубинед, аз ноумедӣ басе умед аст, поёни шаби сиёҳ сафед аст. Ин сафедӣ барои аллакай футболбозони футзали Тоҷикистон муяссар шуд ва акнун навбат ба футболбозони 23-солаи мо, умедҳои мо. Аслан дастаҳои олимпиро дастаҳои умедҳо мегӯянд ва шахсан ман боварӣ надоштам, ки футболбозони мо ин қадар беирода ҳастанд ва ин қадар бозии на он қадар зебо нишон медиҳанд. Имрӯз бозии охирини онҳо аст, варзишгоҳи Алҷануб аст ва мо бо Таиланд бозӣ мекунем, бо Таиланде ки хеле чашм дошт Ироқро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард ва ҳоло имконият дорад, ки ба бозиҳои минбаъда равад. Вале Тоҷикистон ҳам, чун гуфтам, аз ноумедӣ басе умед аст, имкон дорад, ки дар сурати бо ҳисоби 2-0, 3-0 ё 4-0 ғалаба кардан роҳи худро барои Ҷоми Осиё идома диҳад. Ҳамин тавр нест? Бале, мо ҳам ростӣ аз ду бозӣ бисёр хаста шудем, бисёр ғамгин шудем, ки бачаҳои мо хел на он қадар хуб бозӣ карданд. Гарчанде ки медонем, ки беҳтаринҳо дар ҳамин ҳайат ҷамъ шуданд, аммо дар ду бозие ки мо дидем, на он қадар бозии хуб буд ва бачаҳо натавонистанд, ки аз ҳамин ду бозӣ яке ягон хол гиранд ва мо камтар ин ғамгинам шудем. Аммо гуфти шумо дуруст аст. Ман фикр дорам, ки бояд то охир мо бояд бозӣ кунем ва умед ҳаст, ки мо бо дастаи Таиланд бояд бозии хуб кунем. Барои ҳамин ҳам ман фикр дорам, ки сармураббӣ ва бачаҳо инро хуб дарк мекунанд ва мо умед дорем, ки бояд бозӣ нағз шавад. Бале, мо умед дорем, аммо бубинед, ки дар бозӣ бо дастаи Арабистони Саудӣ бо ҳисоби 4-2 мағлуб шудем. Ин наворҳо ҳастанд ва шумо метавонед дар рафти ин суҳбате, ки мо дорем, ин наворҳоро ҳам бубинед, голҳои задашударо ҳам, ки дар як бозӣ шаш тӯб вориди тури дарвозаҳо гардид ва чортоаш ба дарвозаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон. Ман ба Анвар Мирзоев савол доданӣ будам, ки дар ҳайати дастае, ки ҳафт бозингараш аз дастаи мунтахаб аст ва дастае, ки бо як тартибу низоми хеле зебо дар Ҷоми Осиё 2023 тавонист, ки қудратнокии худро нишон диҳад, ин ҷо нишон дода натавонистем. Магар ин сатҳи бозии бачаҳо паст шудааст ё худ ягон чизи дигар ин ҷо мушкилӣ буд? Не, ман фикр дорам, ки бачаҳое, ки дар чемпионати Осиё дар тими миллӣ бозӣ карданд, онҳо дар сатҳи баланди худ бозӣ доранд. Ягона камтар Алишер Шукуров аз ҳисоби, бар фикрам, дар тими, дар дастае, ки дар Гурҷистон бозӣ мекунад, дар он камтар бозӣ мекунад ва ҳамон аз ҳисоби надоштани ҳамон тайёрии худаш, барои фикрам, камтар нағз бозӣ накард. Аммо дигарҳо, ман гуфта наметавонам, ки онҳо бад бозӣ карданд. Манучер, Шаҳром, Рустам Соиров, Ҳамадонӣ дар сатҳи хуб бозӣ карданд ва ягона ман ҳамин фикр дорам, ки Муҳиддин Ҳасанов, ман ростӣ аз ӯ бисёртар боварӣ доштам, ки ӯ ҳамчун яке аз, че ки мегӯянд, лидери даста хуб Хуб бозӣ мекунад, аммо дар бозӣ бо дастаи Ироқ ман камтар ғамгинам шудам, ки дар аз ҳам дар ҳамон ҳолатҳое, ки ба дарвозаи мо гол заданд, дар ягон тааш ӯ метавонист, ки аз ҳамон чор гол як дутаашро бо маҳорати хуби худ гардонад. Аммо ба фикрам, ҳамин таъсири он аст, ки дар дастаи Истиқлол фақат ҳамчун дарвозабони дуюм аст ва таҷрибаи кофии бозигӣ надорад ва барои ҳамин ҳам ман фикр дорам, ки ҳамин таъсир расонид. Аммо дигар бачаҳо хуб бозӣ карданд. Хуб, ҳоло инҷо дастаи мунтахаби Таиланд инҷо ба варзишгоҳ меояд. Онҳо албатта ба рахткани худ мераванд барои пӯшидани либосҳои худ. Навбати футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам, яъне омаданашон ба варзишгоҳи Алҷануб, ҳоло бояд биёянд. Ва аз ин ҷо мо, дӯстони гиромӣ, ҳаминро гуфтанӣ ҳастем, ки дастаи мунтахаби Таиланд ҳам баъди ғалабааш бо ҳисоби 2-0 бар дастаи мунтахаби Ироқ дар вохӯрии дуюмаш аз Арабистони Саудӣ бо ҳисоби 5-0 шикаст хӯрд. Хуб, ҳоло инҷо мусоҳиба анҷом мешавад, аммо ман мехоҳам ба шумо як чиз дигарро гӯям. Ман эҳсос кардам, ки вақте ки футболбозони мо бештар дар хати дифоъ хато мекунанд, муносибати байни футболбозон каме ҳам вайрон аст. Масалан, ба сари якдигар дод ҳам мезаданд. Ман ҳатто дидам, ки Шаҳром барои як партофти нохуб касеро, масалан, аз футболбозони худамон ё таҳқир кард, ё чизи дигар. Ин ба бозӣ таъсир расонда метавонист ё не? Рости, рӯҳан, агар фикр кунем, ки бачаҳо камтар я бояд дигар иттифоқ набуданд ва дар бозӣ бисёр ҷанҷол мекарданд, на он қадар хуб намоён буд, аммо дар ду се ҳолат ҳамин хел буд, ки бачаҳое, ки худашонро дар даста камтар пешрав ҳисоб мекунанд, бозигарои ҳамчун калонтар ҳисоб мекунанд, онҳо метавонанд, ки ба бачаҳои ҷавон фаҳмонанд, ки тезтар парто ё ки дурусттар парто тӯбро. Мумкин ҳамин хелам шуда бошад, аммо ман фикр дорам, ки аслан мо аз ҳисоби нодуруст бозӣ кардани дар хати марказ мо аслан бозӣ бо Ироқ бохтем, барое ки маркази мо ҳисоб ки набуд. Дар бозӣ Ироқ бо Таиланд, дар Таиланд аз ҳисоби марказаш бозиро ғалаба кард, аммо мо дар ин ҳолат надида будем. Хуб, ҳоло футболбозони мо ба майдон меоянд, дӯстони гиромӣ, ва фикр мекунам, ки табъашон болида аст. Албатта, ҳоло навбате ҳам мерасад, ки мо бо Парвизи Маҳаммадамин инҷо дар тамос хоҳем шуд, чунки ӯ дар Қатар ҳаст ва байни футболбозон аст. Ва мо вақте ки Ҷоми Осиё буд, онҷо мо будем, бо футболбозон ҳам суҳбат мекардем, камбудиҳояшонро ҳам мегуфтем нотарсона, чунки вақте камбудии футболбозонро мегӯӣ, ӯ ҳоло гӯш мекунем. Очень много пропустили, которые, к сожалению, эти голы в конце могут решить, ну, или в ту, или в эту сторону выхода команды в следующий этап. Ну, мы говорили и провели небольшую работу над ошибками. Надеюсь, что в этой игре не случится такого провала. Yes, in first two matches we received too much goals, and those goals in the future can play important role to qualify to the next round. So we made some training, some change. So we hope today the result will be different. Дуюм савол: Тоҷикистон ҳоле ҳам метавонад, ки ба даври меомадагӣ гузарад, агар ки Таиланда буранд, ва тайёриҳо ба ҳамин бозӣ чӣ хел аст? Да, шансы есть. Ну, игра будет очень сложной, так как и команда соперника тоже имеет хорошие шансы пройти дальше. Ну, будем стараться выложиться сегодня. Yes, we have chances to qualify to the next round. Thailand as well, they have also good chances to qualify to the next round. So we hope today will be a good match, good game, and we hope that today we will show good football. Thank you. Thank you. Good luck. Хуб, дӯстони гиромӣ, ин саҳни варзишгоҳи Алҷануб аст. Хуб, ҳайати дастаи мунтахаби Таиландро мо мебинем. Футболбозони мо ҳам инҷо ҳоло ба омодагӣ шурӯъ карданд. Мехостам чизи дигарро пурсам. Шумо бо мобил гарчи хеле наздик ҳастед. Дар саҳифаҳои иҷтимоӣ вақте ки суҳбат атрофи он меравад, ки масалан, ёд доред, соли 2022, вақте ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар Ӯзбекистон бе ягон ғалаба ба ин ҷо омад, ҳатто аз Арабистони Саудӣ ҳам 5-0 мағлуб шуда буд. Ҳамон роҳбарият, ҳамон роҳбарияти ҳамин даста аст. Вале Федератсияи футболи Тоҷикистон бисёр қадамҳои устувор гузошт. Аллакай бибинед, дастаҳои 16 солаҳо, Реҷини аз Италия, боз аз Испания як мураббии 20 солаҳоро таъин кард. Чаро инҷо тағйироте нашуд баъди он ҳолате, ки ҳоло ҳасту мо мегӯем, бисёриҳо ин нокомиро аз сармураббӣ медонанд? Не, ман рости ози дар бораи он фикр кунем, ки агар ки мисол бояд мо ҳатман тими 23 соларо сармураббиро иваз мекардем, комилан камтар нодуруст аст. Ин ду сармураббӣ, ки ҳоз дар дастаи 20 солао ва 17 солао сармураббӣ шуданд, онҳо нав оғоз карданд. Мо намедонем, ки пагоҳ дар вақти бозиҳои интихобӣ оғоз мешаванд, онҳо чӣ хел бозӣ мекунанд, дастаи мо бо кадом, дар кадом сатҳ тайёр мешавад. Аммо барои дастаи 23 солаи мо бошад, вақт кам монда буд. Барои ҳамин ман фикр дорам, ки дар бораи иваз намудани сармураббӣ ин масъала намеистод, барои он ки вақт кам буд ва Мубин Эргашев дар давоми ҳамин 2-3 моҳи охир бо тим буд ва онҳоро тайёр мекард барои ҳамин мусобиқот. Барои ҳамин ҳам че ки русо мегӯянд, аспро дар переправа иваз, коней на переправе не меняют. Ҳамин соату вақт ҳозир барои иваз намудани Мубин Эргашев нодуруст мешавад, барои он ки ӯ ҳатман бояд ҳамин циклро, ҳамин даврро гузаронад. Агар ки хуб шавад, бачаҳо бироянд, оянда ба Олимпиада кӯшиш мекунад, ки бо агар ки нашавад, ин ба салоҳияти роҳбарияти федератсияи футбол аст, ки ӯро иваз мекунад ё ки мемонад. Ин ба салоҳияти. Барои ҳамин фикр дорам, ки ҳозир иваз кардани ӯ дар кор набуд. Бале, инҷо умед дорем, ки ҳамин гуна аст, аммо таҷриба нишон дод, бо омадани Петер Шегер дастаи мо тавре бозӣ кард. Агар ман хато накунам, ин аллакай чанд моҳи дигар гузашт, 8 моҳи охир буд, ки Петер Шегер тавонист, ки дастаро ба як дастаи қудратманди як оила ташкил диҳад. 3 сол вақт дошт. Охирин лаҳзаҳое, ки ҳама бозигаронро ҷамъ оварда наметавонист. Вале вақте ки мо мерафтем ба варзишгоҳ ва мехостем, ки аз касе суҳбат кунем, аз касе мусоҳибае анҷом диҳем, ӯ мегуфт, ки ман ба шумо мегӯям, ки ба кӣ суҳбат кунед, инҷо ҳама мо як ҳастем, аз кӣ мусоҳибае анҷом диҳед. Яъне тартибу низом ба дараҷаи олӣ буд. Аммо инҷо ман мебинам, ки футболбозони мо бештар ба ҷиҳатҳои фаннии худ масалан такя мекунанд ва дар натиҷа ба иштибоҳҳо роҳ медиҳанд. Бинед, Амадони Камолов партофтояш хеле кам ҳастанд, Рустам Соиров ҳам ҳамин тараф мехост худаш гузарад. Ин як ба назари ман ба як бенизомӣ менамояд. Лекин агар имрӯз мо баромадем, ман узр мепурсам аз ҳамаи онҳое, ки ҳамин корро кард гуфтам. Не, ман ростӣ дуруст гуфтед, ки сармураббии тими миллӣ тимро бисёр хуб тайёр кард, яъне ки ӯ 3 сол вақт дошт бо ҳамон бачаҳое, ки буданд, онҳоро дар вақт. Агар шумо дар ёд дошта бошед, вақтҳое ки дар вақте ки дар оғози кораш чӣ хел дар мусобиқаҳо чӣ хел баромад мекард, на он қадар хуб буд. Бисёр мусобиқаҳо, ҷоми Наврӯз ва дигар ҷомро мо бохтем. Бо агар дар хотир дошта бошед, бо дастаи Ӯзбекистон 5-1 бохтем. Аммо баъд аз ҳисоби ҳамин оҳиста оҳиста тайёр намудани даста ба ин оварда расонд, ки тими мо дар Ҷоми Осиё бисёр хуб баромад кард. Дар давоми ҳамин вақте ки бачаҳо бо Мубин буданд, вақтам гузашт, 1,5 сол қариб, бояд бачаҳо хуб буд. Бале, камтар мумкин тартибу низом набошад. Зиёдтар он буд, ки аз ҳисоби чизе ки тактикӣ, ки мисол Мубин Эргашев мехоҳад дар ҳамин бозӣ нишон диҳад ва фаҳмонад, ҳамон дар бозӣ нест. Ё ки бачаҳо намефаҳманд, чӣ мехоҳад Мубин Эргашев, ё ки Мубин Эргашев дуруст мефаҳмонад ба бачаҳо ва ҳамон дар Якдигарро намефаҳманд. Якдигарро намефаҳманд. Дар ҳолате ки дар вақте ки бачаҳое, ки дар тими миллӣ буданд, онҳо вақте ба майдон мебаранд, мо медонистем, ки онҳо чӣ хел бозӣ мекунанд. Яъне ки боварӣ доштем, ки сатҳи ҳамон бозие, ки мо бо дастаи, мисол мегирем, Хитой бозӣ кардем, ҳамон сатҳ аз он баландтар, аммо пасттар намешавад. Ҳамин хел мо моро ба ҳамин чиз омӯхта кард ва ҳамин чиз омӯзон, ки ҳамин кор мешавад барои ҳамин Петр Шегер. Аммо дар ин даста дида намешавад. Аммо че ки шумо гуфтед, як бозӣ мондааст ва мо умед дорем, ки дар ин бозӣ бачаҳои мо метавонанд, ки хуб бозӣ кунанд. Муриддин Ҳасанов яке аз ситораҳои футболи наврасони мо буд. Мо дар ёд дорем, қисми зиёди бозигароне, ки инҷо ҳастанд, дар Ҷоми Ҷаҳон ҳам бозӣ карданд. Қисми зиёдашон аз он дастае, ки баъдан ба чемпионати Осиё роҳхат гирифт ва рафта натавонист, чун ковид буд, он ҷо барҳам шуд, бо Аҳлиддин Турдиев дар назар дорам. Аммо Муриддин Ҳасанов, бибинед, дар дарвоза бисёр бисёр ҳам суст истод, ҳам дар бозии аввал бо Арабистони Саудӣ ва ҳам дар бозии дуюме, ки бо Ироқ доштем. Ӯ ба дастаро ёрӣ нарасонд. Бо хатои гол шуд, хел нашуд, аммо ёрӣ нарасонд. Имрӯз ман медонем, ки мо имрӯз хабар дорем, ки хеле дарвозабонро иваз кард. Имрӯз ба дарвоза дигар дарвозабони дуюм меистад дар дарвоза. Барои ҳамин ман фикр дорам, ки Муҳриддин, бале, метавонист, ки ба даста ёрӣ расонад бо ҳамон маҳорати худ, аммо ман чӣ гуфтам, ин аз ҳисоби дар ҳамон ҳамчун дарвозабони дуюм дар тими Истиқлол чандин солҳо бозӣ мекунад ва таҷрибаи кофии бозӣ надорад. Барои ҳамин ҳам дар ин бозиҳо, гарчанде ки аз рӯяш маълум буд, ки ӯ боварӣ дорад, ки бозӣ нағз мекунад, аммо вақте ки ба дарвозаи мо зарба мезананд, ӯ наметавонад, ки ҳамин тӯбро баргардонад. Ҳатто бо нигоҳ, фақат бо нигоҳ. Не, бисёр вақт парвозам буду, аммо то тӯб намерасид, бале. Имрӯз чӣ гуна бозӣ кардани ҳастем? Шумо мегӯед, ки дар ҳайати даста инҷо ҳоло тағйирот ҳаст. Ҳайати дастаро ҳам агар инҷо бошад, ба мо нишон диҳанд, беҳтар мешуд. Дар қадр Муҳриддин. Бале, бисёр бозингарро Мубин Эргашев иваз кардааст. Дар дарвозабон Ғафуров имрӯз бозӣ мекунад. Каримов баргашт боз ба қисми муҳофизат, ӯ дар бозӣ набуд, бозӣ бо дастаи Ироқ. Ва боз мо мебинем, ки дар бозӣ дар ҳайат аз дақиқаҳои аввал Шукуров ҳам бозӣ хоҳад кард ва дуто ҳамлагаре, ки дар ӯ бозӣ карда буданд, ҳам Рустам Соиров ва ҳам Шаҳром Самиев, онҳо дар масъала ҳайат нестанд ва Мадаминов бозӣ мекунад аз аввал ва дигар бачаҳо аз аввал ҳамин хел ки буд, ҳам бозӣ мекунанд. Яъне ки тағйиротҳо бисёранд: як, ду, се, чор, панҷ нафар бозингари нав даромад бар бозӣ. Бале, мо мебинем, ки дар ҳақиқат аз он ҳамлагароне, ки мана бубинед, инҷо имрӯз Меҳрон Мадаминов хуб дидем, дар бозии охир як гол ҳам зад. Алишер Шукуров шояд дар бозии аввал каме ҷояш нодуруст буд ё ки барои ӯ гуфта буданд, ки амалаш нодуруст буд. Мо хеле эҳсос кардем, ки дар ҳамон ҷое, ки монда буданд, ӯ хуб бозӣ карда. Ҷои худаш буд, не, дар ҷои худаш бозӣ карда буд, аммо на он қадар хуб бозӣ кард. Дар голи сеюм, чизе ки дар ёд дошта бошед, бо дастаи Арабистони Саудӣ ӯ хато кард ва ба дарвозаи мо гол заданд. Маълум буд, ки ӯ тайёр нест ба ҳамин бозӣ. Барои ҳамин, ба фикри ман, дар давоми ин 2-се рӯзе, ки буд, ба фикрам, сармураббӣ дид, ки ӯ дигар хел, ба фикрам, рӯҳан тайёр аст, барои ҳамин ӯро ба ҳайат монд. Ман фикр мекунам, ки аз ҳама бештар бозие, ки ба иштибоҳҳо зиёд роҳ дод, ин Элмуродов буд, Шӯҳрат Элмуродов буд, ки ман, масалан, агар ҳисоб накарда бошам, панҷ хатои иштибоҳи партофтҳои ӯро дидам, ки дар вохӯрӣ ифшо шуд. Аммо ӯро дар ҳамин бозӣ мемонанду, мемонанду, мемонанд. Чӣ магар иваз карда намешуд? Ман шуморо мефаҳмонам. Дар бозӣ бо тими миллӣ ман бисёр вақт фикр мекардам, мисли шумо фикр мекардам, ки ҳамин Парвиз Умарбоев бисёр хато мекунад, бисёр тӯбҳоро бой метиҳад. Аммо барои ман баъдтар, вақте ки таҳлил кардам, фаҳмидам, ки аз ҳама бисёр бо тӯб Парвиз Умарбоев кор мекунад. Парвиз Умарбоев ҳатман ҳамин хел буд, ки бисёртар кор мекард. Дар бозӣ бо тими Ироқ аз ҳама бисёр бо тӯб Шӯҳрат Элмуродов кор кард ва дар ҳамин аз ҳамин ҳисобам хатоиам зиёдтар шуд. Бале, барои он ки агар хатогӣ аз ҳисоби чи? Аз ҳисоби он ки бо тӯб бисёртар кор мекунад. Агар ки мисли дигар бачаҳо тӯбро гирифта дарро медоду, дигар кушода намешуд, дар ин ҳолат камтар хато мекард, бале, камтар, аммо зиёдтар меҳнат мекард, дар майдон зиёдтар ҳаракат мекард, бо тӯб зиёдтар буд. Барои ҳаминам, аз ҳисоби ҳаминам мумкин, гуфти шумо, ман ҳисоб накардам, мумкин ҳам бошад, ки зиёдтар хато ҳам кард. Ташаккури зиёд. Ҳоло ман инҷо ба ман мегӯянд, ки Парвизи Маҳмадамин дар варзишгоҳи Алҷануб аст ва инҷо моро мешунавад. Агар Парвиз моро мешунавед, пас биёед, дар тамос мешавем. Шумо хуб моро мешунавед, Парвиз? Салом алайкум, устод, салом алайкум, бинандагони гиромӣ. Бале, шуморо мешунавем. Дар ҳақиқат, шумо таи чанд рӯз аст, ки дар Қатар ҳастед ва бо дастаи мунтахаб ҳастед. Имрӯз бозии охирин аст. То кадом дараҷа футболбозони мо ба ин бозие, ки шояд умеди дили мо ҳам шаваду ба бозиҳои минбаъда раванд, тайёр ҳастанд? Рӯҳияшон чӣ гуна аст? Ташаккур, устод. Воқеан ҳам бояд бигӯем, ки давоми чанд рӯзи охир футболбозони мо барои ҳамин бозӣ мақсаднок тайёрии худро давом доданд ва имрӯз ҳам бисёре аз футболбозон, вақте мо бо онҳо ҳам суҳбат шудем, онҳо ишора мекарданд, ки имрӯз як рӯзи тақдирсоз дар футболи меҳан хоҳад буд барои, гӯем, ҳамин шабу рӯз, зеро ҳам дастаи мунтахаби футзали кишварамон бозии бисёр муҳимеро дар Ҷоми Осиё мебоист барпо кунад ва аллакай натиҷаи зарурӣ ба даст оварда шуд, ки тамоми футзалдӯстдорон ва футболдӯстдорони кишварро бо ин натиҷа метавонем табрик кунем. Ва худи футболбозони дастаи Умеди кишвар ҳам бар ин умед ҳастанд, ки метавонанд дар баробари Тайланд натиҷаи хубро нишон диҳанд ва интизори он ҳастанд, ки соҳиби рӯхат ба даври баъдӣ мешаванд. Вале тавре медонем, ба даври баъдӣ баромадани мо дар бозиҳои даври сеюми Ҷоми Осиё дар гурӯҳи Си на танҳо аз натиҷаи хуби мо дар бозии муқобили Тайланд, балки аз натиҷаи бозии дигар байни дастаҳои Ироқ ва Арабистони Саудӣ ҳам вобастагӣ дорад. Дуруст аст, Парвезҷон, чун шумо дар ҳамон ҷо ҳастед, ман дар ин бора ба шумо аллакай гуфтам ва тамошобинон ҳам хуб шуниданд. Худи футболбозон чӣ мегӯянд, барои чӣ ин гуна бозӣ на он қадар зебое, ки дурахш дошта бошаду мо аз онҳо шод бошем, нишон дода натавонистанд? Чӣ ба онҳо дар ин бобат халал расонд? Ба фикрам, ин ҷо пеш аз ҳама ҳамон осебҳое, ки дар ҷараёни тайёриҳо ба ин мусобиқа буд, бетаъсир набуд ба, гӯем, иштироки футболбозони мо ва он ду бохте, ки дар бозиҳои даврҳои якум ва дуюм ба қайд гирифта шуд. Аз суҳбат бо истоди мураббиён бармеояд, ки он футболбозоне, ки ба онҳо бештар такя карда ба ҳайат ҷалб карданд, яъне махсусан онҳое, ки таҷрибаи бозӣ дар тими миллии кишварро доранд ва мебоист дар ин гуна мусобиқа лидери асосии мо дар майдон бошанд, онҳо он эътимод ва боварие, ки истоди мураббиён доштанд, бароварда карда натавонистанд. Ва барои мисол, агар шумо ҳайати асосии бозии имрӯзаро бубинед, пас метавонед таҳлил кунед ва бубинед, ки фарқ чӣ гуна зиёд аст назар ба бозии даври дуюм, ки мо дар ҳайат дида истодаем. Аз сӯи дигар, футболбозон ишора мекунанд, ки хуб, онҳо байнашон ҳамоҳангӣ камтар дида мешавад. Шояд як сабаби асосии ин дар он бошад, ки бештаре аз футболбозоне, ки дар дастаи ҷавонони то 23-солаи кишвар ҷалб шуданд ва дар ҳайати асосӣ ба майдон мебаранд, қаблан дар дастаи мунтахаби асосӣ буданд ва онҳо гоҳ ногоҳ барои иштирок дар баъзе аз бозиҳо даъват мешуданд, яъне ба пуррагӣ дар ҷараёни тамринҳо дар ҷамъомадҳои таълимию тамриние, ки қаблан дар Чин буд, дар дигар кишварҳо сурат гирифт, иштирок накарданд. Ва мураббиён ҳам ишора карданд, ки мумкин буд, ки ба ҷои футболбозоне, ки ба дастаи мунтахаби асосӣ бештар даъват мешаванд, футболбозони дигар, махсусан онҳое, ки дар ҷамъомадҳои таълимию тамринӣ иштирок карда буданд, онҳо даъват гарданд, шояд барои ҳунарнамоии футболбозон беҳтар мешавад. Аммо акнун ин ҳама мушкилиҳоро бояд мо ин тавр, гӯем, ҳаллу фасл намоем, ки онҳо то мусобиқа бояд роҳи ҳалли худро пайдо кунанд, на дар рафти мусобиқа, зеро ҳайат вақте интихоб шудааст, дигар имкони иваз кардан нест. Он кадрҳое, ки дар дасти Мубин Эргашев аст, бо онҳо, фикр дорам, кор кардан мумкин ва натиҷаи даркориро ҳадди ақал дар бозии даври сеюм ба қайд гирифтан мумкин аст. Мо ба ҳар ҳол умед мебандем ба ин чиз. Ташаккури зиёд. Ман аз шумо ҳам фаҳмидам, инҷо ҳоло бо Анвар Мирзоев мо дар як ҷо ҳастем. Он касам навака гуфтанд, ки ин албатта боварӣ ба онҳое буд, ки аслан дар ҳайати дастаи мунтахаби асосии Тоҷикистон бозӣ карданд, аммо аз чӣ бошад, ки бозии онҳо хуб дар майдон маълум нашуд. Ман гумон мекунам, ки имрӯз мо ҳамон умеди охирин гуфтам, умеди охирини мо ҳамин бозӣ аст ва ба ҳамин бозӣ ҳам, масалан, мо умед мебандем. Хуб, пеш аз, агар имконият ёфтеду, пеш аз бозӣ яке бо футболбозон вохӯрдед, шумо бигӯед, ки инҷо Тоҷикистон фақат ба хотири ғалабаи онҳо инҷо интизорӣ мекашад ва мехоҳад, ки ба давраи бозиҳои дигар гузарад. Ташаккури зиёд, Парвизҷон. Хуб, ташаккур, устод. Ва агар мумкин бошад, як чизи дигарро ман мехостам илова кунам. Дар Ҷоми Осиё дар Қатар дар моҳи январ яке аз сабабҳои асосии муваффақияти мо устувории бисёр хуби хатти дифоъ ва ҳамчунин ҳунарнамоии бисёр арзандаи дарвозабонамон буд. Мутаассифона, Муҳриддин Ҳасанов, ки мо аз ӯ умедҳои зиёд доштем, дар ду бозии аввал на он қадар бозиҳои хуб нишон дод ва сиёди мураббиён баъд аз маслиҳату машварат имрӯз ба хулосае омаданд, ки дар хатти дарвоза ҳам тағйирот ворид кунанд ва Сафармад Ғафуров имрӯз аз дақиқаи аввал ба майдон баромада истодааст. Ҳамчунин мо аз ҳамлагаронам умеди калон доштем, махсусан аз Шаҳром Самиев, аммо дар ду бозӣ, вақте ба ӯ дар ҳайати асосӣ имконият дода шуд, шумо дидед, ки амалҳои муфидеро аз сӯи ҳамлагари марказиамон надидем ва имрӯз ӯро ҳам ба курсии, гӯем, эҳтиётӣ нишонданд мураббиён. Ва инҷо як мушкили дигар шояд дар он бошад, ки баъзе аз футболбозоне ҳастанд, ки ба тактика ва услубу, гӯем, тарҳи ҷойгиршавии муайян мувофиқ ҳастанд. Ман намегӯям, ки ба ягон мураббии ҷудогона онҳо мувофиқ ҳастанд, балки ба ҳамон тактика ва услубу тарҳи ҷойгиршавии муайян онҳо мутобиқ ҳастанд ва ба ҳамон шакли бозӣ онҳо рост меоянд ба ислоҳ. Аммо ҳастанд тарҳи дигар, тактикаи дигари ҷойгиршавии футболбозон, ки баъзан вақт ҳамон футболбозоне, ки ҳунар ва маҳорати хуб доранд, ба чунин шева, ба чунин услуби бозӣ рост намеоянд ва ё мувофиқ намеоянд. Аз ин рӯ, ман фикр дорам, бештаре аз тағйиротҳое, ки имрӯз дар ҳайат дида мешавад, аз ҳамин ҷиҳат рӯи даст гирифта шуд. Ва барои мисол, аз дақиқаи аввал Абдулло Шарипов акнун ба майдон мебарояд. Дар хатти ҳуҷум ҳамчунин мо Меҳрон Мадаминовро мебинем. Ба эҳтимоли зиёд имрӯз ҳамлагари дастаи Истиқлол дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ бозӣ мекунад. Абдулло Шарипов ва ҳамчунин Ҳамадони Камолов аз канорҳо ба ӯ кӯшиш мекунанд кӯмак расонанд. Ва дар мавриди Алишер Шукуров ҳам Бояд бигӯям, ки дар бозии якум ҳунарнамоии ӯ бад буд, аз ин рӯ дар бозии дуюм дар курсии эҳтиётӣ нишониданд ва шояд Алишер ба худ омада бошад, зеро тавре бисёриҳо ишора мекунанд, Алишер гӯё дар ҳамон фазое парвоз мекунад, ки дар Ҷоми Осиё, гӯем, 2 моҳ пештар аз ин буд, дар моҳи январ буд. Яъне аз ҳамон муҳит ӯ дигар берун баромада наметавонад. Ин як таъсире буд, як мисли афсонае буд барои ӯ шояд, ки аз он дигар берун баромада наметавонад. Ҳатто бибинед, вақте ба Гурҷистон рафт, он ҷо ҳам таҷрибаи бозӣ надошт ва имрӯз боз дигарбора ба ӯ имконият дода мешавад. Шояд Алишер худро ба даст гирад ва он бозиҳои хубе, ки дар гузашта нишон медод ва дар мавсими 2023, барои мисол, дар чемпионат дар ҳайати дастаи Куктош ва ҳамчунин дар Ҷоми Осиё, дар бозиҳое, ки дар маркази майдон ӯ ҳунарнамоӣ кард, ҳунарнамояш бад набуд ва хубам бозӣ мекард. Ва мо интизорем, ки ҳамин гуна футболбозони мо дар ҳамин гуна бозӣ масъулиятро эҳсос мекунанд ва метавонанд ҳамдастаҳои дигари худро, ҳамдастаҳои ҷавону камтаҷрибаашонро ба пеш ҳидоят намоянд. Ташаккури зиёд, бисёр шарҳи муфассал аст. Дар ҳақиқат, ҳамин гуна ҳам ҳаст, ки дастаи мунтахаби асосии Тоҷикистон бо як ритм ё услуби якхелаи бозӣ тавонист, ки дар ҳақиқат ҳамаро ба ҳайрат дорад ва футболбозон ба он одат карда буданд. Аммо ин ҷо нақшофарон, яъне футболбозони нав ҳастанд ва якдигарро шояд каме ҳам намефаҳманд. Чӣ гуфтед? Бале, дуруст гуфтед. Ман розӣ. Бисёр Парвиз таҳлили хуб кард, маъқул шуд, барои он ки маълум аст, ки бо наздиктар дид ва бо бачаҳо суҳбат дорад. Ман фикр дорам, ки баъд аз ҳамин суханони Парвиз, баъди он гуфт, ки бачаҳо тайёр ҳастанд дар чи барои ин бозӣ, ин бисёр хуб аст. Ва ман як хубии кор дар он аст, ки ин панҷ нафар бозигаре, ки ҳозир ба ҳайат даромадаанд, бозӣ мекунанд дар дақиқаи аввал. Сармураббӣ метавонад, ки агар ки бозӣ хуб равад, дар қисми дуюми бозӣ метавонад, ки бозигароне, ки дар захира ҳастанд, ба мисли Шаҳром ва мисли Рустам ва дигар бачаҳое, ки дар захира ҳастанд, бачаҳое, ки асосӣ буданд, онҳоро истифода барад, яъне ки бо хубтар мешавад. Дастаи Таиланд бозиаш бисёр монанд аст бо тими Вьетнам. Мо бо онҳо бозӣ кардем. Барои ҳатман барои ҳамон мо бозӣ карда будем, ки дастаи Вьетнам ва Таиланд якхела ҳастанд. Бозиашон бо як суръати баланд кор мекунанд, як тез кор мекунанд, тез ба ҳуҷум мегурезанд. Ва барои ҳаминам фикр дорам, ки ҳамон бачаҳое, ки дар бозӣ бо дастаи Вьетнам бозӣ карда буданд, ҳам ҳамин ҳамлагаре, ки аз тими Истиқлол аст, Мадаминов, ва дигар бачаҳое, ки дар Шарипов ва дигар бачаҳо, онҳо бо тими Вьетнам бозӣ карда буданд. Ва фикр дорам, ки мумкин сабаб яке сабаби он аст, ки ҳамин Мубин Эргашев ҳамин бачаҳоро ба тим ба ҳамин бозӣ даровард. Ва дар бозии якумам Салоҳиддин Ғафоров, Сафармуҳаммад Ғафоров дар ҳамин бозӣ бозӣ карда буд. Ман фикр дорам, онҳо хуб дарк мекунанд ва баъд аз суханони Парвиз фаҳмидам, ки онҳо мехоҳанд, ки як бозии тақдирсоз ро ба анҷом расонанд. Ва мо умед дорем, як бор гуфтам, ки умед дорем, ки бояд хуб бозӣ кунем. Албатта, дар ҳақиқат чунин ҳам бояд бошад. Дар давраи омодагӣ мо бо як гурӯҳи футболбозони, гӯем, дастаи мунтахаб, масалан, ҳунарнамоӣ, масалан, тайёриро мебинем, аммо дар вақте ки ба бозии асосӣ меоем, ҳайати даста тағйир меёбад ва якдигарро намефаҳманд. Дар ҳақиқат, аз ҳамин хотир шояд пасҳои кӯтоҳ дар бозии футболбозони мо набуд. Аммо ман ҳоло ин ҷо як ҳолатеро мехоҳам ба шумо бигӯям. Мо наворҳоро ҳам дорем аз бозии Таиланд. Бубинед, ба дарвозаашон чӣ гуна панҷ Арабистони Саудӣ панҷ тӯб мезанад. Ҳоло аз Фирӯз Бахтибеков хоҳиш мекунем, ки ин бозиро нишон диҳад. Ниҳоят хатти дифои онҳо ҳам заиф аст, аммо чӣ гуна бо Ироқ бозӣ кардан, ин тамоман чизи дигаре ҳаст, ки мо инҷо ду бозиро дидем, ду бозие, ки аз якдигар 100% фарқ мекард. Агар ҳамин гуна мисли Арабистони Саудӣ мо дар муқобили дастаи Таиланд имрӯз бозӣ кунем, ҳатман ба мақсад мерасем. Бале, дуруст гуфтед. Дастаи Таиланд, че ки ман гуфтам, бо дастаи Ироқ маркази тими Таиланд дар сатҳи баланд бозӣ кард. Яъне дар бозӣ, агар шумо мушоҳида карда бошед, бо дастаи Ироқ мо, ман че ки ман гуфтам, марказ набуд дар мо. Аммо дар бозӣ бо дастаи Ироқ Таиланд аз ҳисоби маркази тими Ироқро маҳкам карданд, намонданд, ки бо онҳо бозии озодона кунанд. Аз ҳамин сабаб онҳо тавонистанд, ки баъд кори худро кунанд, яъне ки ба ҳуҷум гузаранд. Ҳамон машқҳо, дар ҳамон машқҳо чӣ хел дар машқ дар меҳмон чӣ хел тайёрӣ дида буданд, ҳамон корҳоро карданд ва ба бозӣ ғалаба карданд. Дар бозӣ бо дастаи Арабистони Саудӣ бошад, ман фикр дорам, ки ин аз сармураббӣ вобаста буд. Сармураббӣ дид, бозии дастаи Таиландро бисёр хуб омӯхта буд ва дар якум дараҷа кӯшиш кард, ки маркази майдонро маҳкам кунад, намонад, ки ҳамон бозигарони дастаи тими Таиланд аз марказ гурезанд. Имрӯзам бисёр ман фикр дорам, ки вобастагӣ дорад аз бозии Шукуров, ки ӯ дар марказ, дар нимҳимоятгаре, ки дар қафо бозӣ мекунад, аз ӯ бисёр вобастагии калон дорад, чӣ хел бозӣ мекунад. Яъне ки че ки мо дар хотир дорем, дар тими миллӣ ӯ бисёр вақт тӯбҳоро аз рақиб дуздида ҳуҷумро сар мекард ва то ҳамон дараҷаро хуб бозӣ мекард, ки ба ҳуҷум мегузашт. Дар ин бозӣ якум ман фикр дорам, ки бояд Шукуров ҳамин корро кунад. Мо бояд ба Шӯҳрат Элмуродов нигоҳ накунем. Ӯ ду бозӣ кард ва бо сатҳи худаш бозӣ карда истодааст, аммо аз Шукуров бисёр вобастагӣ дорад ва ман боварӣ дорам, агар ки ӯ хуб бозӣ кунад, мо метавонем, ки ҳамин рӯз ба дастаи Таиланд бисёр хуб бозӣ кунем ва ғалаба ҳам кунем бо ҳисоби баланд, барои он ки Мадаминов ҳам бози бисёр хуб мехоҳад, ки зиёдтара гол занад ва фаҳмонад, ки бо дастаи Ветнам вақте ки ӯ бозӣ карда буд, бисёр хуб бозӣ карда буд, бисёр ғам дод ҳамон муҳофизатгарони дар тими Ветнамро ва ҳолатҳои голзании бисёр хубам худаш пайдо карда буд. Ман фикр дорам, имрӯзам аз ӯ бисёр вобастагӣ дорад. Дуруст гуфтед. Алишер Шукуров ба ҳайси як бозингаре, ки ҳамлашикан мегӯянд, дар он бозиҳое, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ кард, ӯ тавонист, ки дар ин ҷо бисёр як корномаи хубе, ғайричашм дошт, ғайриинтизор буд. Ман худам гуфта будам, ки Амирбекро иваз кардан, ман фикр доштам, ки Амирбек иваз кардан наметавонад, барое ки ҳамон таҷрибаи кофии мусобиқаҳои байналмилалӣ надошт. Аммо вақте ки дар якум бозӣ бисёр хуб бозӣ кард, ман худам ба ҳайрат мондам ва то охири ҳамин мусобиқот бисёр набуд кард. Ман фикр дорам, ки ӯ бояд имрӯз хуб бозӣ кунад. Бале, мо албатта умед дорем. Хуб, ин бозии байни дастаҳои Ироқ ва ҳамчунин Таиланд аст, ки дар ҳақиқат маркази хати Таиланд хуб бозӣ кард ва ин голеро мебинед шумо, аз ҷониби Тайерасек зада шуд. Бисёр голи зебою бисёр ҳолати стандартро ҳам хуб истифода мебаранд. Аз тарафи дигар, шумо эҳсос карда бошед, дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар хати дифоъ бисёр ба иштибоҳҳо роҳ дод. Ҳатто футболбозон, ки дар алоҳидагӣ буданд, онҳо пеши роҳашон гирифта намешуд. Аз ҷумла мо дидем, ки капитани дастаи мо ба иштибоҳ роҳ медиҳад, Сафаров. Ин чизо хеле зиёд ҳастанд. Ман гумон мекунам, ки дар бозии имрӯза мо ба чунин иштибоҳҳо роҳ нахоҳем дод. Мо дигар он чизҳое, ки шумо гуфтед, дуруст гуфтед, мо дигар наметавонем бо хато кунем. На ягон кас бояд дар хати муҳофизат, бачаҳои мо бояд бисёр устувор бозӣ кунанд. Аз Манучер Сафаров бисёр вобастагии калон дорад. Вақте ки ӯ хуб бозӣ кунад, вақте ки ӯ вақти тӯбҳоро гирифта ба ҳуҷум гузарад, че ки дар тими миллӣ бозӣ мекард ва аз маълум аст, ки аз тарафи рости майдон ба дарвозаи мо гол намешавад, ки ягон кас намегузарад, ба бачаҳо як боварӣ пайдо мекунанд, ки ин капитани мо бисёр хуб бозӣ дорад, бисёр нағз бозӣ дорад ва онҳо ҳам дилашон камтар гарм мешавад, хубтар бозӣ мекунанд. Аммо дуруст гуфтед, Манучер Сафаров он сатҳе, ки дорад, ба он сатҳ бозӣ намекунад. Мумкин хастагӣ дошта бошад, мумкин хастагиаш бошад, ба фикрам. Бале, дӯстони гиромӣ, дар ҳақиқат тавре мо ба ин ҷадвали бозиҳое, ки дар миёни 23-солаҳо дар Қатар мегузарад, таваҷҷӯҳ кардем, дар ҳамаи гурӯҳҳо аллакай дастаҳо комилан ҷойҳои худро пайдо карданд ва биёед ба бозии ба гурӯҳи С таваҷҷӯҳ мекунем, ки Тоҷикистон инҷо ҳузур дорад ва дар сурати дар ин бозӣ бо ҳисоби 2-0 ва 3-0 ғалаба кардан мо метавонем, ки агар Ироқро Арабистони Саудӣ мағлуб кунад бо ҳисоби 1-0 ё 2-0, мо метавонем ба ҷои дуюм бароем. Ҳамаи ин сарзанишҳое, ки мо дар бораи футболбозон мегӯем, албатта ин камбудиҳоро бояд бигӯем. Ин камбудиҳоро мо гап назанем, куҷо ислоҳ мешавад? Акун шумо тасаввур кунед, вақте ки мо ду бозиро бохтем, мо шумо суҳбат шита суҳбат кунем, фақат хурсандӣ кунем. Не, ин дуруст аст, ки мо танқид мекунем, мо камбудиро гап мезанем, бояд гап занем, барое ки мо аз аввал боварӣ доштем, ки тими умеди мо дар сатҳи хуб бозӣ кунад. Ман дилам гувоҳӣ дошт, ки мо ба Олимпиада роҳхат мегирем ва то ҳозир ҳам дилам гувоҳӣ метиҳад, ки мо роҳхат мегирем, аммо акнун аз мо вобаста нест. Ман фикр дорам, ки дигар фақат дигар аз бачаҳо вобаста аст, ки инҳо чӣ хел бозӣ мекунанд ва чӣ хел дарк мекунанд. Дар барномаи пеш аз бозӣ гузашта, ки шумо инҷо бо Ироқ буд нишастед, ҳамин суханро гуфтед ва ман гуфтам, агар суханҳои шумо албатта мустаҷоб гарданд, шумо дар ҳақиқат ғалаба кунем, ин як фоли нек ҳам ҳаст. Ҳоло ҳам ҳамин суханҳоро гуфтед. Бигзор, ки он чизе, ки шумо мегӯед, ҳамин. Умедҳои шумо дар амал ҷорӣ шавад ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба бозиҳои олимпӣ равад, зеро ки ба бозиҳои олимпӣ рафтан инҷо хеле осон аст. Барои чӣ? Агар дастаи мунтахаби Тоҷикистон барои ба финал рафтан дар вохӯриҳои ҳаштякниҳоӣ иштирок карда бошад, то дар чорякниҳоӣ, баъдан инҷо якбора ба чорякниҳоӣ ва аллакай мегузаред ба бозиҳои нимниҳоӣ ва аз ин чор дастае ки инҷо ҳаст, дастаҳо сетоаш ба бозиҳои Париж олимпӣ мераванд ва инҷо хеле осон буд. Хуб, шумо таваҷҷӯҳ кунед, ман аллакай ба шумо гуфтам, ки мо ба ҳисоби 2-0 ё 3-0 ғалаба кунем, метавонем ба ҷои дуюм бароем. Чӣ имконияте ҳаст инҷо? Масалан, мо ноқисии чор тӯбро дорем. Бале, ман фикр дорам, ки агар ки ҳозир дар бозии Арабистони Саудӣ бо Ироқ ғалаба кунанд, бозиҳое ки байни Арабистони Саудӣ бо дастаҳои ҳамин гурӯҳ бозӣ карданд, он бозиҳоро ба назар намегиранд ва се дастае ки агар ки мо ғалаба кунем ва се дастае ки дар байни худ холошон баробар мешавад, аз ҳисоби тӯбҳо баъд ҳисоб мекунанд. Агар тӯбҳо баробар шавад, баъд аз ҳисоби кортҳои сурху ва зард, ки кадом зиёдтар гирад, агар ӯ аз мусобиқот маҳрум мешавад. Ва барои ҳамин фикр дорам, ки инҷо акун дар охир вақте ки бозии ҳам Арабистони Саудӣ бо дастаи Ироқ ва бозии мо баъди анҷомаш, мо метавонем гап занем, ки барои мо ҳатман ғалаба дар кор имрӯз. Баъд акун че ки як мухлис гуфт, мо фақат ба умеди бозии дигар даста мешавем, ки ду бозии дигар чӣ хел мешавад. Дуруст, бале, ҳамин хел шуд, ки мо ду бозиро бохтем ва умедамон аст, ки дастаи Арабистони Саудӣ ҳамон бо ҳамон хел бозӣ ки буд, ҳамон бозиаш мекунад ва бар Ироқ ғалаба мекунад. Аммо акнун мо бояд фақат ба умед бошем ва бояд фикр кунем, ки бояд ғалаба кунем, худамон ғалаба кунем. Шумо медонед, ки аз соли 2016 мо айнан дар ҳамин ҳолат ҳамеша қарор дорем. Бале, бале. Дар ёдатон ҳаст, ҳамин дастае ки ба ин бозиҳо роҳхат гирифт, дар ин ҷо мо бо Лаосро бо як душворӣ бо ҳисоби 2-1 мағлуб карда будем. Ёдатон ҳаст? Бале, дар бозӣ баъд маҷбур шудем, ки бо дастаи, агар ки мо аз дастаи Австралия агар бо ягон гол мехӯрдем, бой медодем, агар ба бохт дучор мешудем, мо метавонистем, ки набароем. Инҷо набиёем, ба Қатар наравем. Даъват хуб дорем, ки мо 1-0 мо бохта истода будем ва Рустам Соиров гурехта гол зад 1-1 ва мо баромадем. Бале, ҳамин хелам шуд. Аз тарафи дигар, бибинед, имрӯз дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон аст, ки имрӯз мо гуфтем, бо як чӣ, бо як шодии бузург, бо як фараҳи зиёд мо дар ин бора аз зинаи аввал ба даври дигар рафтем. Он ҷо ҳам бисёр хатарнок буд. Дастаи мунтахаби, агар мо дастаи мунтахаби мо аз Ҷопон мағлуб мешуд, мо ба бозиҳои баъда намерафтем. Вақте ки бо дастаи Қирғизистон мо бар ҳисоби 2-2 мусовӣ кардем, ман фикр кардам, ки мо намебароем, аз ҳисоби он ки ман дар фикрам буд, ки ҳамон тими Ҷапон ҳамон тиме ҳаст, ки солҳои пеш мо бо ӯ бозӣ мекардем. Ӯ дастаи Ҷопон бо дастаи Эрон фақат дар бозии финалӣ бозӣ мекард ва фақат дар чемпионати ҷаҳон бозӣ мекард, иштирок, фақат роҳхат мегирифт. Аммо бинед, ки аз гурӯҳ набаромад. Якум қирғизҳо, онҳо бар онҳо ғалаба карданд ва мо ба онҳо мусовӣ кардем. Ин ғайричашмдошт буд. Аммо ман фикр дорам, ки ин на танҳо сабаби суст будани дастаи Ҷопон аст, ин нисбатан пурқувват будани тими мо ҳаст, ки дар ҳамин соату вақт мо тавонистем, ки тимро, ҳамин бачаҳо дар чандин соли охир якҷоя машқу тармин мекунанд ва тавонистанд, ки якҷоя бисёр хуб бозӣ кунанд ва ба бозиҳои оянда роҳхат гирифтанд. Бале, манам умед дорам ва ҳоло инҷо чанд лаҳзаи дигар дорем, ки мо бо шумо дар якҷоягӣ бошем. Хуб, майдон ба тартиб роварда мешавад. Гуфтам, варзишгоҳи Алҷануб аст, аммо инҷо тайландиҳо бисёр ба истироҳат мебиёянд. Дӯстони гиромӣ, дар замоне ки мо ҳам дар онҷо дар Ҷоми Осиё 2023 будем, мухлисони Шарқи Осиё хеле зиёд ба инҷо меоянд. Бале, вале умед дорем, ки имрӯз дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба орзуи мову шумо, ба орзуи ҳамин мухлисоне, ки пайваста ин бозиро интизорӣ мекашанд, пайваста барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба пешгӯён даъват мекунанд, футболбозони мо имрӯз бо як қуввату нерӯи нав ба майдон меоянд ва дар ин ҷо пирӯз мешаванд ва ҷои дуюмро мегиранд ва аз ҷои, чун ҷои якум ба мо муваффақ намешавад, ки гузарем, аз ҷои дуюм ба бозиҳои минбаъда мераванд ва шояд ба Олимпиада ҳам раванд. Хуб, бо ҳамин орзуҳо ташаккур мекунем, ки шумо ба барномаи мо, ба даъвати мо инҷо омадед. Суҳбате ҳам доштем, фикр мекунам, ки самимӣ буд. Аз камбудиҳо хеле зиёд гуфтем, аз шодӣ кардем, аз футзалу аз имрӯз баъди бозӣ ҳам дорем ва шояд бо шодӣ ин рӯз мо ба тамошобинон мегӯем, ки Шодии Нишод, дӯстони гиромӣ, ёри мову шумо аст ва дастаи мунтахаби ҷавонони то 23-солаи Тоҷикистон ба даври бозиҳои чоряк ниҳоӣ баромад. Бо ҳамин суханҳо бозӣ барномаи баъди бозиро шурӯъ хоҳем кард. Ҳоло бошад, дар якҷоягӣ мову шумо аз Меҳровар дар бораи бозии байни дастаҳои мунтахаби Таиланд ва Тоҷикистон, ки дар варзишгоҳи Алҷануб баргузор мегардад, мешунавем ва шарҳи ӯро гӯш мекунему ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо умед назар мекунем.